9 август асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар нерӯгоҳи барқи обии Роғун бо рафти корҳои сохтмонӣ дар камераи васлгарии обқабулкунаки доимӣ шинос шуданд. Камераи васлгарии обқабулкунаки доимӣ дар баландии 1172 метр аз сатҳи баҳр ҷойгир мебошад. Иншоот бо дарозии 156,135, паҳноии 18,4 ва баландии 21,2 метр барои корҳои нақбканӣ, васлу насби оҳанфурӯзот ва мустаҳкамкунии шахтаҳои обрасони агрегатҳои рақами 1, 2, 3, 4, 5 ва 6 пешбинӣ шудааст. корҳои сохтмониро дар толори васлгарӣ ҷамъияти саҳомии пӯшидаи заводи таҷрибаии механикии шаҳри Норак бо ҷалби мутахассисони варзида ва дорои таҷрибаи зиёд соли 2018 оғоз намуд. мо кӯшиш ва харҷ додем ки масъулаи баландсифати сохтмониро истифода намуда иншоотро дар асоси лоиҳа ва ҷавобгӯ ба стандарт бунёд намоем. дар оянда низ мо ҳаракат мекунем ки корҳо аз рӯи лоиҳа идома ёбанд ва шахтаҳои обрасон дар муҳлатҳои муайяншуда мавриди истифодабарӣ қарор дода шаванд. зимни шиносоии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ дода шуд ки айни замон дар камераи васлгарии обқабулкунаки доимӣ мутахассисони маҳаллӣ бо азму иродаи устувор ва ҳисси масъулияти шаҳрвандӣ иҷроиши корҳои нақбканиро дар ҳаҷми 55225 метри мукааб ба анҷом расонидаанд. ҳаҷми корҳои бетонхобонӣ дар иншооти мазкур тибқи лоиҳа ба 9233 метри мукааб баробар мебошад ва то имрӯз дар ҳаҷми 2898 метри мукааб иҷро гардидааст. корҳо дар шахтаҳои обрасони агрегатҳои нерӯгоҳ низ аз рӯи нақша ва дар сатҳи баланд идома доранд. ҳаракати беисти техникаву механизм ва заҳмати пайваставу содиқонаи коргарони муҳандисию техникӣ аз матонату диловарии ҳар як сохтмончӣ дарак медиҳад. мо коргарон дар толори васлгарии обқабулкунаки доимӣ кӯшиш ба харҷ дода истодаем ки корҳои сохтмониро сари вақт ва бо сифати баланд ба анҷом расонида иншоотро дар муҳлати муайянгардида ба истифода диҳем. мо ба шароити хуби корӣ таъмин буда ба техникави механизми зарурӣ пайваста дастрасӣ дорем. ба таъкиди пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, дастрасӣ ба техникаву механизми зарурии соҳавӣ, таъмини ҳамешагии масолиҳи баландсифати сохтмонӣ ва мавҷуд будани шароити хуби корӣ барои сохтмончиён имкон фароҳам меорад ки корҳои бунёдӣ дар иншооти стратегии мамлакат, нерӯгоҳи барқи обии Роғун дар асоси лоиҳаи тасдиқгардида сари вақт ба иҷро расонида шаванд. ҳаррӯза мо ба қитъаҳои коримон сафарбар шудагиам нисбати оиди бехатарӣ ба коргарон ҳамкорӣ дорем ва нисбати корҳои бехатарӣ онҳо мефаҳманд ки коргарон машғули корҳои бетонхобонӣ, анкер насбкунӣ ва сементатонӣ машғули коранд. ҳар рӯз дар вақти корӣ ба онҳо маслиҳатҳо методӣ медиҳем, онҳоро бо равиши кор бехатарӣ мефаҳмонем ки фоидаверонкунӣ нашавад ва корҳо бо сифати баланд ба анҷом расонида шавад. бо иштироки президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аввалин қисми оҳанфурӯзоти зонуи поёнии қубури обрасон дар шахтаи турбинаи агрегати рақами 4 ки 5,4 метр баландӣ дорад гузошта шуд. минбаъд дар 6 шахтаи қубурҳои обрасони турбини агрегатҳо дар ҳар яки онҳо 41 адад қисматҳои оҳанфулӯзотӣ бо баландии 540 метр гузошта мешавад ки ғафсии ҳар як қисмати оҳанфулӯзотӣ аз 45 то 35 миллиметрро ташкил медиҳад ва вазни ин қисматҳои оҳанфулӯзотӣ бошад аз 35 то 50 тоннаро ташкил медиҳад.
крани пулие ки дар ин бинои василгарӣ насб гардида аст ҳавонои борбардориаш 130 тоннаро ташкил медиҳад. то ба имрӯз ба миқдори зиёда аз 80 адад оҳан фурзулҳои барои шахтҳои обқабулкунандаи агрегатҳои нерӯи барқии Роғун омода намуда аз шаҳри Норак ба ин ҷо интиқол намудем. Ин оҳан фурзулҳоро ба ҳам пайваст намуда дар шахтаҳо васл мекунем. сипас ҳаҷми корҳои иҷрошуда дар шахтаи қубурҳои обрасони турбинаи агрегатҳои рақами 1, 2, 3, 4, 5 ва 6 муаррифӣ гардид. баландии шахтаи обқабулкунаки агрегатҳои рақами 1 ва 2 206 метр, 3 ва 4 186, 5 ва 6 152 метрро ташкил медиҳад. қутри ҳар як шахта ба 87 метр баробар аст. нақбканӣ ва мустаҳкамкорӣ дар шахтаҳои агрегатҳои рақами 3, 4, 5 ва 6 пурра ба анҷом расонида шуда, корҳои сементатсионӣ бо ҷӯшу хуруш идома доранд. کره سیمنتاسیونی در شخص توربین اگریگاتوی 3 نزدیک 10% و در 4 باشد نزدیک 60% و در شخص توربین اگریگات 5 باشد 90% و شخص توربین اگریگات 6 باشد کره سیمنتاسیونی پورا به انجام رسیده است. چنین کارها در شخص اگریگات رقم 1 به اندازه 106 متر و در شخص اگریگات رقم 2 108 متر انجام داده شده است. در شخص توربین اگریگات 1 نزدیک 75% کره افوری به انجام رسیده است. در شخص توربین اگریگات 2 باشد نزدیک 85% کره افوری انجام رسیده است. حجم عمومی کارهای انجام یافته در شخص اگریگات‌های رقم 1 و رقم 2 12636 متر مکعب را تشکیل می‌دهد. کارهای ساختمان و وصلگری را در انشاءات کارگران و متخصصان جمعیت سهامی پوشیده زواد تجربوی مکانیکی شهر نورک با استفاده از تکنیک و مکانیزم معاصر در سطح بلند به اجرا می‌رسانند. در بینای وصلگری که ما قرار داریم زیاده از 100 نفر کار فعالیت می‌کنند. در این قطعه ساختمان کار در دو بست به راه مانده شده است. ساختمانچیان با شرایط خوبی کاری تامین می‌باشند. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان فعالیت کارگران و متخصصان را در این قطعه ساختمان نیروگاه برق آبی راغون نظررس ارزیابی کرده از مسئولان وسعت بخشیدن کارهای سازندگی را با استفاده از مصالح بلندصفتی ساختمانی و تجهیزات جوابگو به استاندارد جهانی طلب نمودند.